Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азизи канали мо. Рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам, ки ҳар як шумо хубу тансият ҳастед. Дӯстони азиз, инак влоги навбатии мо сар шид аз печондани анамхел пилменҳо. Чӣ хеле ки мебинед, ман бисёр вақт ба анамин тарз пилмен мепечонам. Албатта ҳар як зан бигем тарз услуби хича дора, ба тарзи худаш тайёр мекуна. Ман боша анамин намуд кати одат кардагиам, бисёр вақт ба ҳамин намуд мекунам. Баъд заморозка карда кам кам истифода бурдан мегирам. Бигем ки постоянно дар маразилни ки ман анамхел пилменҳои заморозка кардагӣ ёфт мешавад. Ва ҳатман дӯстони азиз дар комментария нависед, ки шумо чӣ хеле пилмен тайёр мекунед. Ман албатта комментариятонро мехонам ва ҷавоб мегардонам. Тамошобинон, ина пилменҳои мо тайёр шиданд. Ман шаб печондам, маразилник мондам шуна. Инам халқай заморозка шудаги ҳастанд. Ҳозир боша ҳамаша дар як пакет гирифта маразилникда мемонем. Баъд пеш бо истифода бурдан мегирем. Хеле иҷода камтараф об дохтагим шӯрбурчаи пилмена насиб ҳозир тайёр шавад. Баъд пилменша медӯзем. Хеле ман уже одат кардагиам, фақат ҳам хеле пилмен печонда мемонам. Баъд ягон боре ки нохост мисол дар кор мешавад, ана ёки ягон авоқоти тез тайёр мисол резка пухта мешави, агар хеле мегири осонак мепазем. Иреҷамона я хеле швай шидай. Бирни маразилникда пачақак шидай. Каҷалаштай. Дар часпидай такшта. Такшта хеле вай қоғазак мондам ки на часпак шидаки орд зада монда будам. Кам часпидай бисёрник. Ин каша пакета гирифтам, маразилникда мемонам. Ёша боша ҳозир авқот монда медӯзем. Инҷа шӯрбучаш дохтагӣ. Шӯрбушки тайёр шавад, баъд ба фикрам каме мекунам. Агар каме кунам хеле боҷида мегирем. Инам хеле дӯстони азиз, шумо мутталиф удоб не ягон боре ки мисол беавқот мемони резка ягон авқоти осонак тайёр карда намешед. Вале мегири агиш мекунӣ тайёра истифода мебарӣ. Хайр, тоҷикои мо ба маъни ам мумкин бисёр ёдам мекунед барои шахсоне ки мисол намедонанд. Хӯроки мо боша иҷода ҳамхе майда ҷӯшидастай. Навакак пилменуша дохтам, намхе мемонем. Алови паста ҷӯшидан мегира, баъд ки тайёр шид мебардорем ша. Иҷода боша дӯстони азиз, камтарак хӯрок бардоштам. Ами каструлкада як дугунаҳакам бигем касал шидай. Ҳозир Мансур кати авай рафта хабар мегирем. Ана оилаи тоҷик дар ами Корея зиндагӣ мекунанд. Фарзандошон кати рафтуомади хуб дорем, якдигармонам дастгирӣ мекунем. Бигем дари ғарибӣ ранги апа ва хоҳар шидагем. Мисол кори якдигаримона буд мекунем. Бисёр идода якҷоя ҷамъ шуда ҷашн мегирем. Охирон бор ами соли нава якҷоя ҷашн гирифта будем ки видеоша партофта будам. Касоне ки найда бошед ҳатман дуромада бинед. Хулас нағзай вақте дар ягон ҷои дур зиндагӣ мекунӣ, ягон тоҷик боша ки мисол баъзе вақт ҳамсуҳбат шавӣ, ба фикри ман беҳад нағзай. Баъд бисёриятон савол дода будем ки дар Корея тоҷик ҳастай? Гуфта дар Кореяҳо тоҷик бисёрай, рӯз то рӯз бигем бисёр шудастанд. Ҳамчун студент мебиёянд, оилаҳошон кати мебиёянд, мисол зану фарзандошон кати омада зиндагӣ мекунанд. Хулас тоҷик бисёр шудастай ва морам беҳад хурсандем ки ҳамватанон мондаи Корея ҳастанд. Баъзеҳошон кати мисол рафту омад мекунем. Баъд фикр мекунам ки дар ами кӯчае ки мо зиндагӣ мекунем, ами тарафҳои хонаи мо бисёртаракай тоҷик, ами шаҳри Тегуда. Тоҷик бисёртаракай ин ами тарафта қариб як 5-6 та ҳастай ки бо баъзеҳошон рафтуомад дорем, баъзеҳошон кати не. Ва иҷода Мансура бинем хе тӯбша гирифтай, тӯби калонша гирифтай, мегӯям мебарам кати. Ва гуфтам хай мебарему, дар ягон ҷо ними раҳда мемонем, омаданда мегирем. Инам хеле дӯстони азиз майда мерем ва боз иншоаллоҳ навормона давом медиҳем. Тамошобинони азиз, иҷа рафта омадем, тезакакам хе додем, гашта омадем ки шавҳарам ай кор меомаданд, авоход кашидан дар кор буд.
иҷода боша бо як намуди дигар салат кардам. Салати оливия, боз намхели салати корейский, сабзиву капусту, зелени намхел чизо. Рецептша партофтаги будам дар канал. Касоне ки маҳқул боша хайр дар омада тамошо кунед. Имрӯз бигем чақонаки бад шидагем. Ай саҳарай ки кати Мансур дами кухни ай қафои пухту паз як намуд тортам пухтем иҷода. Торти медовӣ. Касоне ки рецептш дар кор бошад, дар канал ма партофтагим як борам не як ду бор видео карда партофтагим. Марҳамат дар омада тамошо кунед. Тамошобинони азиз, иҷода боша камтарак абзорча мекунем шумода. Аз интернет якчанд чиз заказ карда будам барои Мансура. Шампуну кремам хел чизо имрӯз омада расид ва хостам ки шумодам нишон диҳам. Инам хеле якчанд намуд крем, подгузник, баъд гелу, шампунам хел чизо. Иҷода ҳозир чор пачка заказ кардагим. Якташа кушодем, пробовать кардем. Запахш бовар кунед ҳамқа хушрай, маҳқул шидма. Ай сипас фақат ай ҳамин мекунем. И сетае ки мебинен дарунашда якта шампуна, якташ гел аст, ба яктаи дигараш крем, подгузник. Иш бошад не барои обозӣ хел детский. Баъд бо як ду намуд витаминам заказ кардамша. Ҳозине ки оқал нахӯрдесай, чанд бор додамша, нафоридша. Инам хел порошокай, ба мисли порошок астай. Барои кӯдакои ҳамин яксола то 3 солара ба фикрам хелай. Ду намуд гирифтамша, гуфтам мисол вкусошон кадомаш маҳқул мешавад, баъд ай ҳамон ҳар вақт мегирем. Инами як намуд намедонам иш ба фикрам клубникияю инаш себӣ. Хеле ду намуд гирифтам, ҳоли уқа маҳқул нашуда, якташа кушода додам, уқа маҳқул нашуда, хеле бо маҷбур мекунем, хеле оста мехӯра, витаминаш бигем бақувваттар мешавад. Баъд бо иҷода духтарои меҳрубон шумода дахл дора, камтарак корейская косметика. Халқа чизи бисёрам нагирифтам, ҳамин чизе ки бигем дар кори буд, ҳавайро заказ кардам. Инами намуд сиворетки якчанд боре ки мегирам, беҳад маҳқул шудаги астай ма. Ҳозир тамом шуд, бо ҳамин заказ кардам. Табобати астай, як рӯзда як бор истифода мебарам, ягон бор хушам шава, ду бор саҳару бега. Бисёртараки шабо истифода мебарам. Баъди маска. Беҳад нағзай ҳамин ҳар навуд машинаву доғҳои рӯра тоза мекунад. Агар ки мисол карда истӣ, нағзай каресо хучун ба як рӯз ду бор истифода мебарам, шабу саҳар. Ма боша ҳамин шабо бисёр истифода мебарам. Тамом. Иҷода як ду намуд маска, боз пенка для лицо, ай фирмаи Innisfree гирифтам. Хулас духтароли ма дар бораи чӣ намуд косметика ман истифода мебарам, алоҳида камератон мекунам. Иҷода боша дӯстони азиз, якчанд таи дигам хел салфетка. Иҷода ҳозир 4 донаш астай. Некаи ҳар фақат мо ҳамин ҳар моҳ 10 донагӣ заказ мекунем. То ин моҳа мерава. Баъд Мансур чикта бо намхел пешбандак, ду дона пешбандак гирифтам. Сафед гирифтам, дигар светша мегирифтам, мешуд хай сафед гирифтам. Баъд инамиро заказ кардам, бовар кунед намедонам чия, барои чӣ заказ кардам. Хеле румолчакай кӯдакои майда хеда пешашон мебанданд, кунам хеле ба фикрам. Ма намедонам чӣ фикр карда заказ кардам, ки хай чиз дар корияй. Бо ягон чизда истифода бурдан мегирем. Як 10 дона, 15 дона нами қадар дора, ҳар ранга. Ҳар светш дора. Вақти кӯдакои майда пешашонда мебанданд, нам хеле. дар ҳаминҷо дӯстони азиз навормона ба анҷом мерасонем. Дар куҷое ки набошен, ҳамеша дар паноҳи худо бошен. Худо нигаҳбонтон бошад. Дастгирӣ кардан, гузоштани лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед.